барои мубориза бо бемории сил оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ ё худ USAID ба Тоҷикистон $15 миллион кӯмак хоҳад кард. ба қавли вазорати тандурустии Тоҷикистон, ин созмон дар маҷмӯъ ҷиҳати коҳиши бемории сил дар Осиёи марказӣ барои 5 сол беш аз $31 миллион ҷудо мекунад. тоҷикистон дар миқёси ҷаҳон яке аз 30 кишварест ки дорои шумораи зиёдтарини гирифторони бемории сили ба дорӯҳои гуногун тобовар ба шумор меравад. ҳар сол садҳо шаҳрванди Тоҷикистон бо бемории сил ташхис мешаванд. зимнан тобистони имсол Тоҷикистон ҷазои шахсонеро сахттар кард ки мубталои бемории сироятӣ аз ҷумла сил ва вируси норасоии масунияти бадан ҳастанд, вале аз муоина ва муолиҷа сарпечӣ мекунанд. онҳо аз 1100 то 1650 сомонӣ ҷарима мешаванд. бинобар омори охирин дар кишвар ҳудуди 10,000 мубталои бемории сил ва беш аз 7,000 гирифтори вируси норасоии масъунияти бадан сабт шуданд. ин дар ҳолест ки коршиносон мегӯянд ба сабаби баланд будани сатҳи фасод дар Тоҷикистон қисми зиёди кӯмакҳо ғайримақсаднок истифода мешаванд ва барои гирифтани пеши роҳи паҳншавии беморӣ кам аҳамият дода мешавад. бештари вақт масъулин бо сохтани брошюра ва аёниятҳо дар мубориза бо бемории сил иктифо мекунанд.